Салом, салом ба ҳама подписчикон ва ҳаводорони барномаҳои канали Пешсаф. Иштирокчии навбатии барномаи Бонуи пурҳунар албатта бо дархост ва пешниҳоди худи шумо аст. Дукарата чемпиони Осиё, ҷоизадори ҷои сеюми чемпионати ҷаҳон ва ҷоизадори ҷои сеюми бозиҳои олимпии тобистона дар соли 2012 Мавзуна Чориева. Барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати ватании Тоҷи Кристал манзури шумо мегардад. Моро ҳамсафар бошед ва беҳтарин лаҳзаҳоро бубинед. Хайр. Аз дидортон бисёр шодем. Мавзунаи бисёрам гиромӣ, хоҳари азиз, имрӯз ки бо дархости тамошобинони хеле хеле зиёд аз канали Пешсаф махсус хостанд, ки Мавзуна Чореева дар барномаи Бонуи пурҳунар бошад, чун ҳама медонад, ки ҳунаре ки шумо доред, шояд 90-95 фисади занҳои дунё надошта бошанд. Ин аниқ аст ва ба ҳамин хотир мехоҳанд, ки ҳунарҳои дигари шуморо бубинанд, чун мехоҳанд, ки Мавзуна Чорееваро дар фазои деҳа бубинанд бо як пираҳани хеле зебои шинами тоҷикӣ ва шояд дар дасташ як ҷоруб ва як сатели об, шояд, намедонам, бо як машғулиятҳои зани деҳотӣ. Шумо тайёр ҳастед? Бале, ташаккури зиёд. Шод ҳастам, ки мардум маро ҳамчун варзишгар, ҳамчун зан буданам ҳурмати иззат мекунанд, мешиносанд. Барои ҳамин барои чӣ мо тайёр нестем? Мо имрӯз ки зан ҳастем, модар ҳастем, ман кӯшиш мекунам, ки ба он касое ки дар ман боварӣ доштам ва мехостанд, ки ҳунари маро бинанд, қонеъ гардонем. Яъне ки боварии эшонро шумо намехоҳед, ки бишиканед? Бале, барое ки ман имрӯз соҳиби фарзанд ҳастам, боварӣ дорам, аз ин уҳдаҳои кор мебароям. Аз уҳдаи ҳама кор. Аз ҳама дақин ин баромадан дохили ринг, дар мобайни 10 000 одам баромад кардан. Тем более барои зан. Барои зан. Беҳад. Эҳсосотро нигоҳ доштан. Бале. Ин кори хона, рӯбучин, авқот нигоҳ кардани шавҳар, фарзанд барои ман, бовар дорен. Ба фикрам, ки ду кара ду аст. Зинда бошем ва умедвор ҳастем, ки тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии Бонуи пурҳунар яке аз сертамошобинтарин барномаҳои нашри Бонуи пурҳунар мешавад, чунки дар ин барнома як ситораи ҷаҳонии варзиш, як варзишгари воқеан ҳам касбӣ, ки тӯли чандин маротиба дар саҳнаҳои калонтарини дунё парчами Тоҷикистонро парафшонӣ намуда, худро ҳамчун як гулдухтари тоҷик муаррифӣ кардааст, ки албатта тамоми тоҷику тоҷикистонӣ аз доштани чунин як бонуи тоҷикдухтар ифтихор мекунем. Ва ана ҳамин ифтихордухтари тоҷик имрӯз дар барномаи Бонуи пурҳунар дар фазои деҳа аст. Мо аз ин Душанбеи хеле зебо, аз ин Душанбеи офтобиву гулафшон инак бо ҳамроҳии Мавзуна меравем ба сӯи деҳа ва моро дар деҳа интизор бошед. Бо ана ҳамин автомобил мо ба сӯи деҳа меравем. Хуш омаданд. Мавзунабону, мехоҳам бидонам, ки имрӯз чӣ рӯзгоре доред, фаъолиятҳо чӣ гунаанд, шогирдо, як чанд ҳарфе то он деҳае ки меравем, мехоҳем чанд як ҳарфи шуморо фаҳмем. Ташаккури зиёд. Пеш аз ҳама ин сухан кардан ай рӯзгор. Ман имрӯз беҳтарин зане ҳастам, ки фарзанди солим дорам, оилаи солим дорам, оилае дорам, ки дар ҷомеа мешиносам касоро. Барои ҳамин вақте дар зан қиматтарин ин оилаи солим аст. Агар оила ором бошад, солим бошад, бовар ки аз ин беҳтарин вақтҳоро дар ҳеҷ ҷо гузаронда намешавад. Ва дуюм ин мешавад дар ман вазифае, ки ман дорам ба ҳайси мураббӣ. Ман аз варзиш, ман ба варзиш ба дунё омадам, агар гӯям мешавад, дар варзиш калон шудам. Барои ҳамин кори якуми ман дар зиндагӣ ин варзиш аст. Имрӯз ки шогирдони ман хеле зиёд ҳастанд, тавонистанд дар ҷаҳон, дар Осиё ҷоизадорон шаванд, ҷои дуюму сеюм сазовор шуданд ва боз нишон дод, ки занҳои тоҷики мо дар намудои мардонагӣ ва намудои мушбардорӣ ва ҷангкунӣ лаёқати зиёд доранд. Мехостам дар самти шогирдон гап занед, ҳарф бизанед, яъне ки чанд шогирд доред, чӣ гуна таълим медиҳед? Шогирдони ман ҳам писарон аст, ҳам духтарон, валекин дар бисёртар қувваи нерӯ ман тоқа дар духтарон бисёртар сарф мекунам ва кӯшиш, такя ба он дорам, ки дар духтарон мо осонтар дастовардҳои хуб меёбем. Албатта. Барое ки рақобати мардон дар бокси ҷавонӣ зиёд аст, валекин ёфтани чеҳраҳо хело мушкил аст. Албатта. Агар мо дар дунё гирем, вақте ки ман аз соли 2010 то 2012 дар рейтинги ҷаҳон ҷои сеюм месоздам, агар мардум ин чизро эҳсос намекунад, валекин дар мобайни 207 давлат дар ҷои сеюм истодан, қарор доштан, ин хело мушкил аст. Дар тӯли 3-4 сол ва ё нигоҳ доштан ва ё чӣ хел нигоҳ мекунад. Дар он ҳолат бояд ту вақте ки 4 соат машқ мекардӣ, зиёдтар 6 соат зиёдтар машқ мекунӣ, ки он рақибои ту баробари ту нашаванд. Буд ҳолатҳое, ки ман аз ҳисоби маблағ, аз ҳисоби чиз танқисӣ мекашидам. Як рӯз як мураббӣ ба ман гуфт, ки як сомон маоши зал биёр. Ман ҳамитақатӣ як ҳафта зал рафта натавонистам. Баъд аз ин ваъда гузоштам, ки агар ки ман беҳтарин шавам, агар ман чемпион шавам, дар оянда агар устод шавам, ба орзуам бирасам, ман агар сарватманд ани бия, бепул дарс метиҳам, камбағал ани бия, ба мисли вай дарс метиҳам. Олӣ, олӣ, аҳсан мегӯем. Ва беҳуда нагуфтаанд, ки ҳар як инсонро Худованд аз дилу нияташ медиҳад. Ва ҳамон мавзунаи хурдака, ки 5-6 солае, ки барои як сомон натавонист, ки як ҳафта ба машқ биравад, ва имрӯз бубинед, ки чун дар назди виҷдони худ азм гузошт, ки агар ӯ ба пояи устодӣ бирасад, ҳатман ки бепул шогирдонро таълим медиҳад. Ва ина ҳамин рӯз фаро расид. Ва бори дигар аҳсан ва браво мегӯем ба мавзунаи воқеанам пурҳунар. Тамошобинони азиз, хушбахтона мо расидем ба, марҳамат, ба он макони даркорӣ. Бубинед, тамошобинони гиромӣ, ин яке аз гӯшаҳои Тоҷикистон аст, ки фасли тобистон баъд аз 2 рӯз ба охир мерасад, лекин дар ин ҷо ҳанӯз баҳор аст. Ҳама ёлаҳо сабз андар сабзанд. Ва хушбахтона мо имрӯз бо Мавзуна Чореева дар ин ҷоем. Фазо бура эҳсос кардасти? Бӯи кӯдакӣ. Бӯи кӯдакӣ, бӯи ана ҳамин кӯчаҳои хеле зебо. Моро интизор бошед бо беҳтарин лаҳзаҳо. Тамошобинони азиз, ман як сирри дигарро барои шумо мекушоям. Дар барномаҳои гузашта ва ҳама барномаҳои бонуи ҳаматарафа мо ягон хонаро пешакӣ маслиҳат намекунем. Ҳамин хел тасодуфан меравем, дарвозаро мекушоем ва мегӯем, ки салом алейкум, мо фалонӣ фалонӣ мехоҳем, ки дар ҳамин ҷо як сабт кунем, ва дарҳол розӣ мешавам. Бубинед, ки хоксории мардуми тоҷика. Ассалому алайкум. Ва ҳамин аст хислати аслан тамаддуни мардуми тоҷик, ана ҳамин аст: фарҳанг, одоб, ахлоқ. Ва як чизи дигарро, мавзуна, худат шоҳид аст, ки мардуми деҳа самимияташ зиёдтар аст. Аҳмед, инсонгарӣ, одамгарӣ, самимияташ. Дили ваё ой ба мисли дилҳои мардуми шаҳр поктару тозатар. Албатта. Ассалом. Мавзуна, кӯдакиётида мона нест магар мардак бурӣ? Ака, беина. Не, барои либосаш, чашми қоша бибинед. Чашми қош. Мо мардуми тоҷик ҳама ба мисли монандем, монандем. Воқеан бисёртар ҳами чашми қош миҷамон мора. Бале, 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 бале. Нома чи, хоҳарҷон? Мо расидем ба ҷамоати деҳоти Роҳатӣ, деҳаи Мағмуруд, яке аз зеботарин деҳаҳои Тоҷикистон гӯем, хато намекунем. Бисёр фазои зебо. Айни ҳол мо дар ҳавлӣ, не, ҳам ҳавлӣ аст, ҳам боми хона. Дар ин поён боз хонаҳо ҳастанд ва инҷа ҳам ҳавлӣ ҳисоб мехӯрад, ҳам боми хонаҳои дигаре, ки дар ин ҷо деҳаҳо хеле зебо, яъне ки хонаҳо болои ҳам сохта шудаанд. Ва дар ин ҷо Мавзунабону омода аст, ки бипардозад ба корҳои деҳа. Ва барои Мавзунабону пешниҳод медорем, ки биравад, пираҳанҳои зебои худро иваз карда биёяд ва бипардозад ба корҳои деҳа. Омода ҳастед? Чанд дақиқа вақт? 2 дақиқа. 2 дақиқа. Яке аз фаъол варзишгар. Дар 2 дақиқа интизор ҳастем. Хуб. Неки бисёр шинам, бисёр зебида аст. Вой, шавҳарам мебинам. Ва фикр мекунам, ки боз зиёдтар ошиқтар мешавад ва зиёдтар дӯстатон медорад. Вай ошиқ аст. Боз зиёдтар мешавад. Чун хеле буд шояд ки ошиқӣ бе зиёдтар ба камтар надорад. Боша хуб аст. Агар кам шавад, бо як кас баланд мекунад, як кас баланд шуд, бо пас мекунад, баъд тамом мешавад. Балансировкаро нигоҳ кардан. Ва дар мавриди сару либос, пираҳан ҳеҷ ягон мамнуният нишон наметавонед? Не, барои чи ака ҳар як мард пеш аз интихоб кардани ҳамсараш медонад, ки бо ки издивоҷ мекунад. Бале. Ӯ кас аз худ, ман аз синфи 6 медонистам, ки вай ба чӣ бигӯям, гаҳворабахш будем шумо? Не, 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 дар як толор машқ мекардем. Хуб. Лекин вай ба гуфти одамо, ки ҷогаии мара заншавандаи худ кардагӣ, аз ҳисобе ки ман мехостам дар оянда натиҷатиам намегуфт. Дар давлати Русия якҷо будем, дар як толор машқ мекардем, ва лекин 2010 як кас гуфт: ака, басай ҷурагӣ, ошногӣ, неки ту заншавандаи ман ҳастӣ. Шумо чӣ хел қабул кардед инро? Ака, рости гап, синни сол ба як маврид мераса, инсоният як чизро қабул карда метавонад. Ман тайёр будам, ман тайёр будам аз як оила ба оилаи дигар рафтан. Орзуи ман ҳамин буд, ки ман соҳиби фарзанд шавам. Ман хело бисёр дӯст медорам оиларо. Барои ман ин ҳар як лаҳзае, ки ман бо шавҳару бо фарзандам мегзаронам, бовар ки он медале, ки ман дорам, ба ӯ баробар намешавад. Зеботарин, хушбахттарин лаҳзаҳои умри шумо дар ҳалқаи оила будан аст. Бале, он дарду он шодию ҳама чи. Ҳамин аз сар то пега, агар то соати 9 гӯям, мо дар берун ҳастем, дар кор ҳастем, ҳамин хона даромадан, як суҳбати худ, як хандаи табассуми оиларо мебинӣ, инам афкорӣ ҳастанд, аз бадана дур мешавад. Бале, бале, ва бозам саодати рӯзгорро барои шумо таманно мекунем. Ва Мавзунабону, мо як рӯз қабл албатта сурати шуморо, яъне ки акси шуморо дар саҳифаҳои худ гузошта будем ва гуфта будем, ки меҳмони навбатӣ, аниқтараш иштирокчии навбатии бонуи пурҳунар Мавзуна Чориева аст. Ва гуфтем, ки шумо кадом корҳоро барои Мавзуна тавсия медиҳед, дар деҳа кадом корҳоро Мавзуна иҷро кунад. Ва зиёдтӣ дар ин ҷо нависанд, ки чун мо бовар дорем, ки Мавзуна аз уҳдаи ҳама кор мебарояд ва воқеан бонуи ҳама тарафа аст. Ва дар ин ҷо пешниҳод карданд, ки оши палав, оши бурида, ҳавле руфтан, гандум даравидан ва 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 хеле хеле смс паёмҳо зиёд аст. Ва шумо зид нестед, агар мо як каме бахши мураккабтарро барои шумо пешниҳод кунем, яъне ки ҳезум майда кардан, ба қавли мардуми деҳот кунда кафонидан? Не, рости гап, барои чи ман вай нест. Вақте ки ман интихоб кардам, ман медонам, барои мардум, ки хоҳиш дорам, бояд ман як чизе нишон диҳам. Валекин кунда кафондан барои варзишгарон хеле хуб аст. Дар ҳолати мо решаи дарахтро мураббиё мебондам хонара, и ба мо кувалкати кор мекардем, аз ҳисобе ки ба кавои мо сахт шавад. Барои ҳамин ман аз ин кор осонӣ мебарам. Мепардозем ба бахши аввал, ба ҳезум майда кардан. Моро ҳамроҳ бошед. Мувофиқи хоҳиши тамошобинони барномаи бонуи пурҳунар ва махсусан бачаҳое, ки дар давлати Россия қарор доранд, хостанд, ки маҳорати Мавзуна Чорееваро дар майда кардани ҳезум бубинанд. Ва ана ҳамин як дарахти хушк, дарахт тақрибан 2 метру 20 сантиметр аст тақрибан ва мана ба қадди ҳамин девор баробар. Ман мехоҳам, ки Мавзуна Чорееваро ҳаминро дар 5 дақиқа мешавад тақрибан. Чӣ фикр доред? Ҳаракат мекунам, ки якним дақиқа, 2 дақиқа бурам, ки 3 дақиқа. Офарин! Ҳамин боварӣ ба худ доштан аллакай ин худш як қаҳрамонист. Уже мағлуб шудага дарахт, тамом. Навбаста аз он ки ҳамин дарахт 2 метру 20 сантиметр аст, лекин Мавзунаи 1,60 ҳамин 2,20-а мағлуб мекунад дар ҳаҷми 5 дақиқа. Ва ҳаминро ба замин мегузорем. Не ки соҳибхона роҳат мекунад, аз ин бисёр аловии хуб мешавад. Не, ана ҳамина бояд бишикане. Хуб, ман дар ин ҷо шумо да халал намерасонам. Остинҳоро барзада ки роҳат аст, соза. Ки кофта кофта ма да як чӯй дода ки ира ба қавли хичун хичун шикаста дод. Не ки чӯй хушка камтар душворе ба фикрам, не қина. Чанд чанд кане баъд безе бундагием. Хоб. Не ба фикрам хеле. Ана хеле а. Хош. Слабости мести соперника ёфтан дар кор. Ҷои наздикии соперник ҳарифро пайдо кардам, баъд дар ҳамон ҷода оҳо оҳо ира раша меёвӣ нокаут шурӯъ мекунӣ. Эҳтиёт, эҳтиёт. Мавзуна Чорева ҳариф қариб ғолиб омадеста Мавзуна. Рафте. Опа. О, о, опа. Оҳо, оҳо, оҳо. Ман бовар надоштам ки дарахт, дарахт. Вай, Дон Ченга, соперники Лондонина. Хад. Чикораш кунам, бомайдаш кунам? Ин ҳака баридим, биги хонат алодар. Итари кунам? Касби моро интихоб карданаш ба задан, шикастан, ғалтондан. Ин шикастан буд. Ой, на ғалтондаимаш. Ман бисёр тарсидастам, да ки ягон удар тарафи ман наёяд. Хуб, тамошобинони азиз, Мавзуна Чорева дар деҳаи Мағмуру ҷамоати деҳоти Роҳатӣ даври аввали барнома буд. Бахши аввал бо майда кардани ҳезум, ки як дарахти хушки намедонам чандин сола буд ва бо муваффақият Мавзуна Чорева тавонист ки дарахтро пора пора ба як ҳезум бо ҳезуми аловӣ табдил диҳад. Ман аҳсан ва браво мегӯям. Ин даври аввал буд, мегузарем ба даври дуюм. Мавзуна мегӯяд ки ин тавр намекунанд. Ман намедонам чӣ тавр мекунанд. Бахши дуюмро Мавзуна бо побел кардан тибқи хоҳиши дархости мухлисонаш иҷро мекунад. Як миқдори муайянто ҳамунҷоро побел мекунад. Мо камтар ба Мавзуна медонам ки бахшҳои мураккабтар, душвортар метиҳем, чунки Мавзуна воқеан фарқкунанда аст аз дигар духтарон. Бахши дуюм бо побел кардан барои Мавзуна. Марҳамат. Ман фақат тамошо мекунам ва хоҳиш мекунам ки барои Мавзуна як коса ҷурғоти тоҷикӣ биёранд ё ки баъдтар як коса ҷурғот мезанам. Побел кардагӣ ҳастӣ? Побел. Мекарде, на? Тамоми корам товша ёфтан дар кор буда, не? Дар ҳаёт. Ман аз оне ки бисёрам хуб побел мекунам, ман фикр мекунам масоҳатро бояд калонтар тем. Барои ки ман ду қабат гуфтам, бисёр мебинам ки хеле роҳат, осон аст. Барот мехоҳам ҳаҷмро зиёдтар кунем. Мешавад? Ҳаҷмро зиёд мекунӣ? Дар мо танҳо сухан гуфтан аст. Сухан гӯян тамом. Байншам бояд кардан дар кор, не? Байна мекунем. Охи барои вақте ту шумо палак мекашед, байнда ов мебунӣ. Байнда ягон кас побел намекунад. Ами хеле тағо? Ё ки бояд байна кунанд? Хуб, рафтем. Тамом. Мавзуна Чорева беҳтар аз ман мефаҳмад масъалаи побел кардану ба ҳамин хотир ман дигар чизе намегӯям ва ҳар гуна ки майл дорад. Эҳе, эҳе. Эҳе, офарин, офарин. Мавзуна Чорева, бовар кунед, воқеан маро дар ҳайрат гузошт ва побел кардан ки шуғли мардона аст, ман фикр мекунам, ва дар ҳаҷми хеле кӯтоҳ. Ва ин барномаи мо ту ин қадар маҳорати зур нишон додӣ, барномаи мо ҳаҷмаш хеле кам мешавад, шояд 10 дақиқада тамом шавад, ба он хотире ки ту корҳоро тезтар анҷом медиҳӣ. Ягон бахши ман мехоҳам ки ягон бахши духтарона бидиҳам, чун каме вақт зиёдтар биравад. Ва ду бахш ки бахши ба қавли шуғлҳои мардона буданд, ҳезум майда кардан ва побел кардан, ман мехоҳам ки тибқи хоҳиши бозам тамошобинони мо як оши бурида, як оши буридаи тоҷикӣ дӯст медоред, ба фикрам, не? Хело. Таоми дӯстдоштатон чи аст? Оши бурида. Мехоҳем ки намаки дасти Мавзуна Чорева. Ки шумо тухм бурён кунем, намекунам. Саломат бошед, иззататон беҳад қабул. Дигар чи метавон? Бахши дуюмам бо сарфарозӣ ба анҷом мерасед, мегузарем ба бахши сеюм. Тамошобинони азиз, бахши сеюми барномаи бонуи пурҳунар аст бо иштироки Мавзуна Чорева ва бахши сеюмам бо як навигарӣ албатта. Ва ҳар бахше ки шумо дар ин барнома мебинед, бахшҳо комилан нав ҳастанд ва аввалин иштирокчӣ аст ки ин бахшҳоро иҷро мекунанд. Ва ин асбоби ки шумо дар дасти ман мебинед, албатта эҳсос кардед ки чӣ гуна асбоб аст. Ин асбоби андова кардан ва андоваро дуруст кардан, ҳамун лои, ҳамун гиле ки махсус барои деворҳо сохта мешавад, инро бо ана ҳамин асбоб ҳамвор мекунанд. Ва мебинем ки дар бахши сеюм Мавзуна Чорева чӣ гуна метавонад андова омода карда ана ҳамин деворҳоро дуруст намояд. Ва Мавзуна чун ҳамешагӣ омода аст, хоҳиш мекунем биёяд ва бипардозад ба бахши сеюм. Мо ба Мавзуна Чорева кӯмак мекунем, чунки бахши сеюм аст ва ҳама бахшҳо бахшҳои каме душвортаранд. Аллакай кара мепартоя, на? Андоваи ҳақиқӣ. Ами як бу дорад, аҳамият додеси, Мавзуна? Як запах. Бинои мо шикастагӣ дер бура. Чанд маротиб биният шикастагӣ? Ака дар 13 сари соли ки бокс кардам, мумкин ами ай 200 бор зиёд. Ай 200 маротиба зиёд? Зиёдтар, ҳар як машқ ба худаш як. Аз дар 13 сол 13 маротиб шояд шикастагӣ бошад, не? Зиёдтар? Ҳар рӯз 4 6. Бале. Хеле хуб. Баъд фикрам, агар аёд набароварда бошем, бобоам ами хел ишон дод. Агар кам тарига мерасум, инҷора хашмахи меша. Мегӯ ки вай кинама я ширкати хонасоз кунӣ. Бале, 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 бале. Та зудаш мебурем мавзуна. Ки рости гап дар зиндагӣ ҳама чиз воқеа рӯ медиҳад. Дар ҳолати шавҳар набудан бисёр ҳолатҳо соз кардани барха бояд ёдгирӣ. Газа пур карданша ёдгирӣ, гирён карданша ёдгирӣ. Баъд гуфта га шавҳарам газа гирён мекунад, ту бегара гишна бишин намешавад. Ишони ба фикри ман ё ки рушда. Аз рӯи ҳакамон шумо тамошобинони азиз баҳо бидиҳед ба ҳунари Мавзуна Чорева дар бахши сеюм, ки андова кардан буд. Андова шакидан, дуруст кардан ва ина бубинед ки оҳо, оҳо. Косметикаш кинем ранг. Бале. Як чизро ман савол надодам, Мавзуна. Шумо ороишоти косметикӣ умуман истифода мебаред ё ки не? Ҳамун я кружка об биёр, я рума бишакам. Ҳамун косметикаи мо. Умуман истифода намебаред? Занон намерасам, ман намекунам. Ман кӯшиш мекунам ки накунам. Вақте ки Худованд инсонията зебогии ҳусни худша ба худаш дода, бо куҷо мо шавҳарам маро ба мисли ҳамин қабул кардааст. Барои ки хушрӯ кунам дигар. Ва ба тӯйҳо агар ба ҷашнҳои арӯсӣ даъват шавад, Мавзуна чӣ хел ороиш мекунад ё ки не? Боз такрор мекунам, ороиш маро даъват карда. Хош. Вақте инсонро даъват мекунем, вай бояд дили вайро дӯст дорӣ интихоб кунӣ. Бале. Сирани вай барои ки дар кор чизе ки вай хушрӯ мекунад. Ман ҳамин хел ҳастам аз рӯзи аввале ки маро Тоҷикистон мешиносад, ба ҳамон мисоле ки шумо имрӯз гуфтем ки ман ҳамин хел туро 10 сол шуда мебинам, имрӯз ҳамин хел. Барои ҳамин хуб аст ки ман ҳам қалбан, ҳам рӯҳан, зоҳиран ботинан як инсон бошед. Ҳар чизе ки мисол дар қалби шумо аст, дар чеҳраи шумо ҳамон чиз бошад. Беҳтарин фалсафа, беҳтарин гуфтор, беҳтарин маъне. Ва беҳад ман мепазирам ҳамон инсонҳоеро ки ҳарфи дилу забоншон, чеҳраашон як бошад. Ва дар бахши сеюм Мавзуна Чореева бубинед чӣ гуна зебо, чӣ гуна профессионалӣ касбӣ иҷро кард, ки ман фикр мекунам ки агар шумо низ бубинед баҳояшро 5 плюс қатъи классош мегӯяд. Ва зинда бошед Мавзунаҷон, бори дигар хеле бовар кунед ман ифтихор мекунам ки дар ҳамин барнома, дар барномаи бонуи пурҳунар Мавзуна Чорева ки дунё мешиносад иштирок мекунад. Ва баъд аз ту фақат ки баъд аз пахши ин барнома ман кӯшиш мекунам ки ситораҳои ҷаҳониро дигар даъват кунам. Бахши сеюми барномаи бонуи пурҳунар ба анҷом мерасад. Мегузарем ба бахши чорум. Дар бахши чоруми барномаи бонуи пурҳунар Рухшона Каримова, як чеҳраи хеле шинос ва як чеҳраи хеле маъруфи сомонаҳои иҷтимоӣ, топ модели Тоҷикистон, дӯсти содиқ ва ғамхори Мавзуна Чореева мехоҳад ки дар бахши чорум каме стайли Мавзунаро тағйир бидиҳад. Ва ман мутмаин ҳастам ки шумо Мавзунаро намешиносед ва Мавзуна бо тамоман як стайли нав баъд аз чанд лаҳза дар навор падид мешавад. Моро ҳамсафар бошед. Мо тасмим гирифтем ки кормандони канали Пешсаф як фотосессия ройгон туҳфа аз ҷониби дӯстои мо ва аз ҷониби устод Амон Мусоев, ки ин пироҳанҳои зеборо барои Мавзунаҷон пешниҳод карданд, ҳадя намоем. Бахши чаҳоруми барномаи Бонуи пурҳунар бо иштироки Мавзуна Чориева. Ва дар ин бахш аз рӯи пешниҳоди шумо як оштупай бо лаззат мекунад. Марҳамат, мо интизор ҳастем. Чанд дақиқа бояд интизор шавем? Дар зимистон бисёр местане ки 15-20 дақиқа бас. Баъд ба вай кардан шурӯъ мекунем? Бале, тунук мекунем, реза мекунем, оби ош буридаро тайёр мекунем, зелено ва алафҳошро медозем, хамирмонро резон мекунем. Тамошобинони бисёр ҳам иззатманд, инак барномаи навбатии Бонуи пурҳунар бо Воқеан ҳам як бонуи пурҳунар ва арзанда Мавзуна Чореева ҳусни анҷом меёбад. Бубинед, дар чаҳор бахш, дар се бахше ки иҷро кард, машғулиятҳои мардонагӣ буданд ва аз ӯдаш хеле хуб баромад ва оши бурида низ кард. Бисёр ҳам аз ҳамин намудаш маълум аст, ки бисёр ҳам болаззат ва ширадор аст. Оши буридаро ҳам дар сатҳи олӣ иҷро кард. Чаҳор бахшро бо сарбаландӣ ба анҷом расонидем, хушбахтона, бо иштироки Мавзуна Чореева. Ва агар гуфтаниҳое дошта бошад дар фарҷоми барнома ва ин гурӯҳи эҷодии моро дохил мешаванд Рухшонабону, Нигора ва Регина. Бародари азиз Фаррухҷон ронандаи мо буданд. Албатта, ин мардони неке, ки хушбахтона моро хеле бо ҳамон ҳисси баланди меҳмоннавозии тоҷикона истиқбол мегиранд. Мо аз ин хеле сарфароз ҳастем. Барои ҳамаи шумо, тамошобинони гиромӣ, аз номи ана ҳамин гурӯҳи эҷодӣ, аз номи ана ҳамин мардони нек фақат сиҳатмандии комил, рӯзгори осоишта ва зиндагии хеле хубро орзумандем. То дидорҳои дигар дар барномаи «Бонуи пурҳунар».